салом ба ҳамаи мухлисони азизи театрстудияи Шакарханд ва алахусус ба бародарону хоҳарону падарону модарони бузурге ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд дар шаҳрҳои Россия, Германия, тамоми рӯи ҷаҳон ки барои дарёфти хуби зиндагӣ рафтаед. барои ҳамаи шумо азизони дил, меҳрубонон, алахусус мухлисони иззатманд, мардуми шарифи Тоҷикистон, тансиятӣ сарбаландӣ хонаободиро таманно дорем. бародарону падарону хоҳароне ки дар муҳоҷират ҳастед, худованд аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад. бо дасти пур, бо неъмати арзонӣ баргаштан ба назди зану фарзандатон, ёру бародаратон, ба назди хешу ақрабо ва инчунин ба ватани азизатон худованд шуморо насибу рӯзӣ гардонад. ва мухлисони азиз, ин лаҳза ман дар утоқи кориам ҳузур дорам ва як лаҳзае ба хотири таъби шумо хуш будан ҳаминҷо нишастаму дар фикрам як чиза дидам ки акай Ҷурахон ҳамеша хоб накардааст. мегӯяд ман саҳна навиштам, ман то соҳар саҳна навиштам. ду бор гуфтам яка чӣ ба хоб мери дар утоқи корӣ? гуфт ман саҳна навиштистам. гуфтам хай саҳна навиштисти ба роҳат бош. ҳамин ба роҳат шуд ки мара ҳамун як нағмаҳои кӯдаким пеши назар омаду як қоғоза кулула кардаму оҳиста оҳиста ба болои сари якай Ҷурахон рафтам. шумо метавонед ҳозир ҳаминро тамошо кунед. зиндаву саломат бошед, сарбаланд бошед. худованд дар ду ҷаҳон хортон накунад. Эх, да, мне как.